маълумот доштан оид ба вазъи ҳавои кишвар дар ин шабу рӯзҳои зимистон барои мову шумо хеле муҳим аст. салом тамошобинони гиромӣ, дар студия бо шумо Зебои Лашкар. мутаваҷҷеҳ бошед аз вазъи боду ҳавои кишвар барои 24 январ. аз рӯи маълумоти агентии обу ҳавошиносии кишвар рӯзи 24 январ дар ҳудуди мамлакат ҳавои тағйирёбандаи асосан бебориш дар назар аст. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои кам абри бебориш пешбинӣ шуда, шамол аз самти шарқ бо суръати 38 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар шарқи вилоят шабона 31-36 дараҷа, рӯзона 19-24 дараҷа хунук мешавад. дар ғарби вилоят шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 7-12 дараҷа сардӣ дар назар аст. дар вилояти Хасрон ҳавои кам абри бебориш шуда, дар ноҳияҳои алоҳида туман мефарояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 38 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 15 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 6-11 дараҷа хунук, рӯзона бошад аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар вилояти Суғд ҳаво тағйирёбандаи бебориш шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 38 метр дар як сония мевазад. дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддатнокӣ то 13-18 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона бошад аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гармӣ дар назар аст. дар ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво кам абри бебориш дар назар буда, дар ноҳияҳои алоҳида туман мефарояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 38 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 9-14 дараҷа хунук, рӯзона 1-6 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 11-16 дараҷа хунук, рӯзона бошад аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар душанбе ҳаво кам абри бебориш туман мефарояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 38 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво шабона 12-14 дараҷа хунук, рӯзона бошад 1-3 дараҷа гармӣ дар назар аст. тамошобинони азиз, ин буд маълумот дар бораи вазъи ҳавои кишвар барои 24 январи соли 2021. тансиҳату муваффақ бимонед.